Ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хуб дӯстон, навори навбатии мо иншооти фурӯшӣ аст. Заводи Қум Шебен. ҳозир полни ба навор мегирем дӯстон. То охири видеоро тамошо кунед, маълумотша метиҳем ва номерои соҳибмулка мемонем. Занг мезанед дар номерош, маълумоти пурра ин завод иншоотро медиҳад дӯстон. хоб, ин иншоот қарор дорад дар Ленинский район, ҷамоати Дарёбод, 12.5 гектар, трансформатори 400 киловатта, анаҳа сари роҳ да дӯстон. айни ҳол кор рафта истодааст. техникаҳояш дӯстон, дуто дулан, якто эскаватор, якто мехлопат. дар ин ҷо дӯстон санги реза, қум, шебёнка мебуроранд на пеши дарё. Эскаватор кор карда истодааст. аз онҷа қум сангро буроварда инҷо ҷои захира ва дар ин тараф қум санг мекунанд дӯстон, санги реза. деги санг резакунӣ. дар он тараф бошад дуто комнатаи дигар барои отдих. ростаки территория аз он тараф сар мешавад. ин якто мехлопат, дуто дулан гуфтем, яктоаш дар ин ҷо ҳасташ. айни ҳол дар он ҷо кор карда истодааст. хоб, дарё дар наздаш дӯстон, свет гуфтем ки трансформатори 400 киловатта проблема нест. комната барои отдих дорад, барои коргарон. захираш ҳам ҳаст. қуми тоза ҳам мебароранд дӯстон. ана ҳамин заводи фурӯшӣ аст дӯстон. Ленинский район, ҷамоати Дарёбод, иншооти фурӯшӣ, 12.5 гектар, трансформатори 400 киловатта, техника дуто дулан гуфтем, якто эскаватор, якто мехлопат. нархи ин иншооти фурӯшӣ, заводи фурӯшӣ $450,000 амрикоӣ муомила дорад. хариду фурӯш ба асъори миллӣ ба роҳ монда мешавад. номерҳо барои тамос 908 208 56 56 25 919 56 56 25. алишт вариантро бошад, предлагат кунед, алиша мешавад дӯстон.